салом алейкум дӯстони азиз, рӯзи ҳамат ба хайру шодӣ боша. Ман дар ютуб канал дар омадам, на як видеоро дидам, як видеои худма ки роли фолбина ман бозӣ кардам. Шумо гапҳои қабеҳ навистед бисорид. Ман барои қаву вайра кардам ки мардум ибрат бигирану пешам хеле фолбино нараванд. Шумо фолбин ай мулло фарқ мекунед? Фолбин дига чи ай, мулло дига чи ай? Ман мея хеле нависта ки дини исломда кордор наша. Ҳамин фолбин кадомиш бигу ман чихел шуморо бифаҳмонам. мо фолбин не мулло ай, не дина медона, не ягом чера ягом чера намедона. Касе ки пуштианам фолбиноро мегирад, значит худашам тари ай. ман барои қа видеоро мекунам ки шумо ибрат бигирену пешам хеле фолбино нарен. ҳар ду дар телевизорам нишон метаҳам ин корора. баъд як гапа ки ман рафиқҳои муллоам бисёр ай, ман аввал мепарсам, мебинам, экзамен мекунам, анализ мегзаронам, баъд як саҳна ман пешкаши мардум тамошобин мегардонам. барои ҳамин қавл шумо фолбина ай мулло фарқ кунед. дӯстони азиз, تو اول پوش در این طرف آخی بردن اون طرف بردن اوکی کدامی تو میتونم نمیفهمی پول اون طرف تکشون سرسته؟ انا اون طرف ویا کتوسته؟ салом алейкум дӯстони азиз. албатта як дуэтаки нав бо тайёр кардастем бо ҳамроҳи ана хонумаи зебо гузелбону, бо ҳамроҳи хонумаи зебо ана дӯсти азизи ман севурҷон. як нав тайёр кардастем. иншоалло ки рӯзои наздик пешкаши шумо мегардад. интизор бошед. ё чамалако. субҳ ба хайр. دخترکانی با دانش شادانه ترا بابا ببخشید نه دخترات قبل دانی بدون بزرگ زیاد صبح بخیر هموطنانی عزیز.